ассалому алайкум биянагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навбатии футболи Осиё шурӯъ мекунем. Пагоҳ дастаи мунтахаби наврасони 17 солаи Тоҷикистон барои омодагӣ ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё 2025 таҳти роҳбарии Марко Раҷини ба Анталияи Туркия сафар мекунад ва давоми 2 ҳафта футболбозони мо дар ин давлат ҷамъомади омӯзишии тамринии худро баргузор менамоянд. аз рӯи нақшаи мураббиён дар доираи ҷамъомаи таълимиву тамринӣ дар Туркия мунтахаби наврасони мо 5 бозии санҷишӣ анҷом медиҳад ва баъдан ҳарифон маълум хоҳанд шуд. Федератсияи футболи мамлакат тамоми чораҳоро андешидааст, ки наврасон дар ҷоми Осиё ба натиҷаи қаноатбахш ноил шаванд. тавре огоҳӣ доред, ҳамин даста пеш аз соли нав дар Имороти Муттаҳидаи Араб ба машқҳо фаро гирифта шуда буд ва 2 бозии дӯстонаи таҷрибавӣ бо мунтахаби Иморот ҳам анҷом дода, бо натиҷаи 1-0 ғалаба карду дар бозии дуввум 1-0 мағлуб шуд. наврасони мо дар бозиҳои интихобии ҷоми Осиё дар гурӯҳи Ҷ ҳангома ба вуҷуд оварда Гуамро бо натиҷаи 3-0, Сингапурро 3-1 ва Умонро 2-0 шикаст дода, дар натиҷаи тӯбҳо рекорд гузоштанд. дар ин даста рекордсмени ҷаҳон Муҳаммадҷон Назриев бозӣ мекунад, ки ба дарвозаи Гуам 14 тӯб задааст. рӯзи 23 январ қуръакашии бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё дар ин синни сол баргузор мегардад ва мунтахаби мо рақибони худро пайдо хоҳад кард. аз рӯи нақша футболбозони наврас ҳамчунин дар ҷоми рушд дар Беларусия, ки аз 15 то 21 феврал мегузарад, ширкат варзида маҳорати худро сайқал медиҳанд. ними ҳимоятгари дастаи мунтахаби Тоҷикистон Эҳсони Панҷшанбе аз дастаи Исхои Душанбе ҳамчун футболбози озод ба Суғдиёнаи Ҷиздахи Ӯзбекистон гузашт. акнун шумораи футболбозони тоҷик дар ин клуб афзоиш ёфт ва Эҳсони Панҷшанбе якҷо бо ҳимоятгари тими миллии Тоҷикистон Зоҳир Ҷӯрабоев бозӣ хоҳад кард. қаблан Эҳсони Панҷшанбе дар Ӯзбекистон дар ҳайати Навбаҳори Намангон ҳунарнамоӣ карда буд. Эҳсони 25 сола ҳамчунин дар дастаҳои Вахш, Барчӣ, Истиқлол ва Зубоҳани Эрон низ бозӣ кардааст. эҳсон аз соли 2016 дар ҳайати тими миллии Тоҷикистон ҳунарнамоӣ мекунад ва дар 57 бозӣ 5 гол ба самар расонидааст. аз рӯи фарзияи Трансфермаркт арзиши эҳсон дар бозори ҷаҳонии футболбозон 600 000 евроро дар бар мегирад. эҳсон дар ҳайати дастаи Истиқлол дар бозиҳои Лиги Чемпионои 2 Осиё 6 бозӣ гузаронида 495 дақиқа дар майдон буд. чун оғози мавсими футбол наздик мешавад, гузариши футболбозон аз як даста ба дастаи дигар меафзояд. Манучер Сафаров муҳофизатгари дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба дастаи бунёдкор хоҳад гузашт. аз рӯи хабари расонаҳои Ӯзбекистон ин масъала рӯзҳои наздик роҳи ҳалли худро пайдо хоҳад кард. манучер Сафаров соли 2023 бо дастаи Нефтчӣ шартномаи 2 сола баста буд, ки он то 31 декабри соли 2025 идома мекард. аммо ҳоло манучер шартномаашро бо Нефтчӣ қатъ кард ва ӯ ба ин даста аз 1 январи соли 2024 то имрӯз бозӣ карда дар ҳайаташ 23 вохӯрӣ гузаронид, 1 гол зада 3 паси головар ҳам анҷом дод. то гузариш ба дастаи Нефтчӣ манучер дар дастаҳои Барчӣ, Хуҷанд, Локомотив Фомир, Истиқлол ва Персеполису Локомотиви Тошканд бозӣ карда буд. узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон буда дар 40 вохӯрӣ иштирок кардааст ва 1 гол ҳам задааст. боз як футболбози номии кишварамон Даврон Эргашев дар мавсими нави футбол дар ҳайати дастаи Хоразми Ӯзбекистон ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Даврон баъди анҷоми шартномааш бо бунёдкор соли гузашта дар ҳайати Хуҷанд бозӣ карда буд ва қаблан ин футболбози 36 сола дар Ӯзбекистон дар дастаҳои Металлург ва Хоразм ҳунарнамоӣ кардааст. узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон Далер Шариёв низ имсол шарафи дастаи шӯртани Ӯзбекистонро ҳимоя хоҳад кард. Далер соли гузашта дар ҳайати дастаи Металлурги Ӯзбекистон фаъолият дошт ва ин даста Лигаи бартари Ӯзбекистонро тарк кард ва Далер баъди ин ҳолат ба дастаи Шӯртан, ки ин даста ҳам дар Пролигаи Ӯзбекистон бозӣ мекунад, гузашт. ҳамлагари 20 солаи Тоҷикистон соли гузашта дар ҳамаи 26 бозии Металлург иштирок карда 3 гол зад ва 2 партофти голӣ ҳам анҷом дод. Далер дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон 5 вохӯрӣ анҷом додааст ва тибқи баҳои Трансфермаркт арзишаш 175 000 евроро дар бар мегирад. Федератсияи байналмилалии футбол мавсум ба ФИФА рӯйхати доваронеро, ки дар соли 2025 дар бозиҳои байналмилалӣ ҳакамӣ мекунанд, нашр намуд. шумораи ҳакамони Тоҷикистон нисбат ба соли гузашта аз 14 ба 17 нафар афзоиш ёфт. Барои доварони байналмилалӣ аз Тоҷикистон 17 довар, 6 довари ФИФА, 8 довари ФИФА ва 2 довари футзали ФИФА шомиланд.
ду довар сокинони шаҳри душанбе гулмуроди саадулло ва зуҳал хоҷаназарова ки ба рӯйхати видеодоварони фифа шомил шуданд ҳаққи доварӣ дар бозиҳои байналмилалиро ҳамчун вар пайдо карданд, яъне видеодовар. Гулмуроди саадулло соли гузашта ба ҳайси довари асосӣ дар лигаи бартари чемпионҳои осиё 3 бозӣ ва дар лигаи чемпионҳо 2 осиё 1 бозӣ гузаронидааст. ҳамчунин Насрулло Кабиров дар 4 вохӯрии лигаи 2 чемпионҳои осиё бо ёваронаш аз Тоҷикистон ҳакамӣ кардааст ва ҳар ду ба қатори беҳтарин доварони осиё ворид шуданд. мавсими нави футбол дар Тоҷикистон аз мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон шурӯъ мегардад. Дар маҷлисгоҳи меҳмонхонаи румии пойтахт қуръапартоҳии марҳилаи муқаддамотии мусобиқаи анъанавӣ пеш аз мавсимии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2025 дар минтақаи Душанбе баргузор гардид. Бозиҳои муқаддамотӣ чун ҳамешагӣ дар 3 минтақа Душанбе, Хатлон ва Суғд гузаронида мешаванд. Дар минтақаи Душанбе аз Лигаи олии дастгоҳи Истиқлол, клуби марказии варзиши Артиш, Ҳосилот, Регартадас, Бартчи, Ҳулбук, аз Лиги якум Шодмон, Сардор, Ёқут, Душанбе ва Рангон иштирок мекунанд. Дастгоҳи Ҳосилот ва Ҳулбук ки аз минтақаи Хатлон ҳастанд, дархост намуданд ки дар минтақаи Душанбе бозӣ кунанд, чун қароргоҳ ва машқҳои дастҳо дар Душанбе ҷараён дорад. аз ҳар гурӯҳ ду дастаи беҳтарин ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2025 рохат меёбанд. Дар натиҷаи қуръапартоҳӣ дастҳо ба ду гурӯҳ ба таври зайл тақсим шуданд. Клуби марказии варзиши Артиш, Регартадас, Ёқут, Душанбе, Рангон, Шодмон ба гурӯҳи А, ба гурӯҳи Б Барқчӣ, Истиқлол, Сардор, Ҳулбук, Ҳосилот. Бозиҳои марҳилаи муқаддамотӣ дар минтақаи Душанбе рӯзи 20 январ шурӯъ мегарданд. Ҳамаи бозиҳо дар майдони эҳтиётии варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ гузаронида мешаванд. акнун мегузарем ба хабарҳои навини футболи кишварҳои Осиё. Дар давлати Кувайт мусобиқаи ҷоми халиҷи Форс бо ширкати 8 даста ба анҷом расид. аз барномаи гузаштаи мо то ба имрӯз бозиҳои нимниҳоӣ ва ниҳоӣ баргузор шуданд. дар бозии нимниҳоии аввал ба таври фоҷиавӣ дастаи Мунтахаби Арабистони Саудӣ аз дастаи Мунтахаби Умон шикаст хӯрда ба финал роҳ наёфт. 104 дақиқа ва футболбозони дастаи Мунтахаби Умон тавонистанд ки ин лаҳза ҳамин натиҷаи 2-1-ро боқӣ гузоранд ва дар ин вохӯрӣ пирӯз шаванд. Албатта шодии нишоти онҳо беҳамто буд, зеро ба финали мусобиқа роҳат гирифтанд. дар бозии дуввуми нимниҳоӣ дастгоҳи Мунтахаби Баҳрайн ва мизбони бозиҳо Кувайт бо ҳам рақобат карданд. дар ин вохӯрӣ ягона тӯбе ки аз ҷониби Муҳаммад Ҷасим Марҳун ба дарвозаи Кувайт зада шуд, роҳи бозиҳои ниҳоиро барои баҳрайниҳо боз кард. дастаи Мунтахаби Кувайт яке аз дастаҳои пурзури Осиё ба ҳисоб меравад ва имрӯз ки агар мухлисон хуб донанд, чанд лаҳза Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ ин дастаро аз мусобиқаҳо дарканор карда буд. 75-уми вохӯрӣ инҷо тӯб рӯи дарвозаро пайдо мекард ва ин Муҳаммад Марҳун аст, ҳамоне ки дар бозии имрӯза беҳамто буду хеле олӣ бозӣ мекард, бозигари рақами 8 ва ӯ маҳз ҳисобро инҷо боз кард. Муфид боз ҳамон Муҳаммад Марҳун аст ки маҳз маҷбур кард ки муҳофизатгар иштибоҳ кунад. бо ҳисоби 2-1 онҳо ба сафи пеш баромаданд, вале фишори худро то он замоне ки ҳуштаги довар баланд нашуд идома доданд. ҳоло инҷо як бархӯрди ниҳоят хатарнок мусалламӣ бо инҷо бозигари румайӣ буд ва бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба поён расид. дӯстони гиромӣ, инҳо хабарҳое буданд ки мо ба самъи шумо расонидем. дар ҳамин ҷо бо ҷамъи ҳамкоронам барномаи имрӯзаи футболи Осиёро ба анҷом мерасонам. вақту саодат ва иқболи нек ҳамеша бо шумо ҳамқадам бошад. хайр то боздид. худро эҳтиёт кунед.